мутахассисони соҳа ва ронандагони собиқатдор мегӯянд, ки усулан аз ана ҳамин мавзеъ камазҳо ва мошинҳои боркаши калонҳаҷм метавонанд суръати худро биафзоянд ва ё тормозҳояшон кор накунад ва онҳо суръат бигиранд ва ё дар вақте ки скоростро меандозанд дар ҳамин ҷо метавонанд ки ба мушкил дучор биёянд. ва зимнан ҳам дар ин ҷо ягон таваққуфгоҳ ва ё даромадгоҳи садамавӣ нест, ки дар дигар роҳҳо ҳаст. бубинед, дар ин роҳҳо миллионҳо доллар харҷ шудааст ва воқеан ҳам як роҳи хуб шудааст ва аммо масъулин фаромӯш кардаанд, ки дар ин ҷо таваққуфгоҳ бисозанд. масалан буришгоҳ ё худ даромадгоҳи садамавиро метавон дар ана ҳамин теппаҳо сохт. мутаассифона дар ин ҷо мардум хона сохтааст ва аммо мешавад як ҷоро интихоб кард. фарзи мисол, агар ба ҳамин ҷо бурише мекарданд, ки таваққуфгоҳи садамавӣ мешуд, аз ин ва дигар садамаҳо метавон ҷилав гирифт. мо ҳозир дар 8 километрӣ ворид шудан ба шаҳри Кӯлоб қарор дорем ва агар дар ҳамин 8 километрӣ як буриши садамавӣ созанд, ман фикр мекунам, ки дар оянда ин гуна садамаҳо намешаванд. сари ин мушкил бояд ҳатман масъулин кор кунанд. фоҷиае, ки дирӯз рух дода буд дар соати тахминан 7:20 шом, он дулане ки мегӯянд бо вазни бисёр гарон то 90 тонна бор доштааст, 50 тонна бори худаш ва 40 тонна бори прицеп ё худ бастаи худ бо чунон суръати баланд омадааст, ки дар ин ҷо 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 мошинаро зер кардааст ва аммо бо инҳо ҳам зер кардан суръати худро партоб карда натавонистааст. бубинед, ки мошинаҳоро то кадом дараҷа афгон ва валангор кардааст ва бо ҳамон суръати баланд аз ин ҷо гузашта се хонаи дигари шаҳрвандони Кӯлобро, ки дар он ҷо як маъракаи ҳавобарон ҳам буд, пахш кардааст. як фоҷиае, ки аз он бояд мақомоти роҳ, масъулини роҳ қаблан ҷилавгирӣ мекарданд. бубинед, дар ин баландиҳо бояд ҳатман тарозуҳо бошанд. мегӯянд, ки ин дулан, ин мошини борбар бо бори хеле зиёд чандин посҳоро гузашта аз хоруғ, тавассути хоруғ аз самти Хитой меомадааст ва аз он ҷо семент меовардааст. куҷо менигаранд масъулини тарозуҳо? оё намешуд, ки аз ин фоҷиа пешгирӣ кард? мешуд. ман фикр мекунам, дар ин ҷо чандин роҳҳои дигар ҳам сохтан лозим аст барои гузаргоҳҳои садамавӣ ё худ аварийни въезд, ки умуман дар ин самт нест ва ин бори аввал нест, ки Кӯлоб дучори чунин фалокат мешавад. тахминан 3 ё 4 бор ҳаст, ки 5 бор шоҳидон мегӯянд, ки панҷум бор ҳаст, ки ана ҳамин дуланҳо ва камазҳои пурбор тормозҳои худ аз кор мебаронанд, чун таваққуфгоҳи садамавӣ нест ва тарозуҳо борҳои онҳоро тафтиш намекунанд, бо ҳамин самт омада мегузаранд. 3 моҳ ё 4 моҳ муқаддам як ронандаи тоҷик ҳам дар ин ҷо меояд ва ист фармуда наметавонад ва рост роҳро мегузарад ва хушбахтона барои мардум ва бадбахтона барои он ронанда, ки қаҳрамонӣ мекунад ва тарафи дарахтзор мегирад, дарахтҳоро мешиканад, мошин валангор чапа мешавад, худи ронанда бо мусофираш мемиранд ва аммо ҳамагӣ чанд сад метр монда буд, ки ин камази пурбор рафта ба бинои донишгоҳи давлатии Кӯлоб вархӯрад ё ба бемористон. ва бори дигар ҳам мегӯем, ки ин садамаҳоро бояд қаблан он масъулине, ки ин роҳро тарғезиву матраҳ карда буданд, бояд пешгирӣ мекарданд. илоҷи воқеа қабл аз вуқӯъ. ва бубинед, ин ҷо ҳам таваққуфгоҳи рӯзонаи мошинаҳои боркаш аст, ки дар ин ҷо бояд ист фармоянд ва баъди оне ки шом мешавад, яъне ки гармиҳо бартараф мешаванд, аз ин ҷо бояд ҳаракат кунанд. ва аммо мошинҳое, ки аз дуртар аз тарафи самти Шуробод ё Хоруғ ҳаракат мекунанд, онҳо дар ин ҷо таваққуф накарда рост мераванд. зимнан бояд коре кард, ки
ماشین‌ها حتی از جانب خاروق، از جانب قلمه و حتی از جانب شوراباد و ونج و درواز نیز تنها شبانه حرکت کنند، چون که روز خیلی گرم است و به این هم قسم‌های منفرما یا خود ترمزهای کمز و دلن‌ها خود گرم می‌شوند و به صدمه دچار می‌شوند. و ببینید همکنون در اینجا ترازوها ساخته می‌شوند، چون که نباید با وزن گران ماشین‌ها وارد شهر کلاب بشوند، چون که راه‌ها را ویران و بلنگار می‌کنند. و اما این به مثال یک مشتی بعد از جنگ را ماند. مسئولین باید در وقت ساختمان بنیاد این راه اینستیتوت‌های لایحه‌کشی هم ترازوها و هم واردگاه‌های صدمه‌نوی را به نظر می‌گرفتند که متاسفانه نگرفته بودند. چند نفر ضرر دیدن؟ یعنی 6-7 نفر. 3 تاش گذشته. 4 تایش ورزید. کیا گذاشتن؟ ده کلانه یک بچه مایدش نیست که 8. ای دیگرش در بر وزبینه چه خیلی وزبینه یک شکلی سوستاره دیگه وزبینه شما سوی بیان خونه اوه سوی خیش تباش تازه برو خلوط کنید چند خونه دارد؟ 3 تانه دیگه 3 خونه بر اولی تان مایده یه دیتاجه خونه بود در گجوی سوده بعد کماز اما دارم دیدم یعنی دیدم من دیتاجه بود دارم تو چپاشیده دبولوی کماز فرام او نخواه اینجا بگفتن کدوم یا معرکه حلو بارون بوده 3 معرکه دینه پریز توی داشته دختر چشرک سخته خونه همین بود 3 نفر اوه ایه خونه؟ ایه یوش در نبوده بودم ایه خونه ایه 2 کیلو نمید هر چیه اولادن خونه شده جدا کرده اوه همون شب برورا هم دارم برابر سر زدن این فاجعه فلاکتبار که بر اثر اون 10 نفر کشته شدن، بیش از 10 نفر دیگر حدود 14 نفر دیگر ضرر جسمانی دیدن و معیوبند، برخی در بیمارخانه و برخی در خانه شفا می‌یابند. تمامی توجه حکومت مرکزی و حکومت ولایت همکنون به کلاب روانه کرده شده است و حاضر که ما آمدیم رئیس شهر کلاب با رئیس ولایت ختلان هر دویشان در جای حادثه هستند، بیمارها رو میبینند، از هر یک آنها پرسپوس میکنند و با آنها کمک های انفرادی هم میرسونند. و خدمتتون عرض میکنم که فاجعه عاجلا در تحت کنترل شخصی پرزیدنت کشور قرار گرفت و نمایندگان چند وزارت کلیدی با شمول وزارت کارهای داخلی حرکت به اینجا تشریف آوردند، نماینده‌های وزارت نقلیات هم آمدند و اما درباره اونی که در رسانه‌های اطلاعاتی سر و صداهای بسیار پخش می شود و واهمه‌ها پخش می شود، ما صحبت داریم با معاون رئیس شهر کلاب محترم آرزو حمیدیان که میخواهیم از زبان این کس واقعا همین فاجعه است و اما نه اون فاجعه ای که اینقدر بازتاب میکنند. آرزو بگوید که در اصل چه حادثه رخ داد، چند نفر ضرر دید، چند نفر فوت دید؟ در حقیقت شما درست قید کردید که فاجعه اندک نبود، اما طبیعت شاید انسانی باشد، مردم باشد که هر یک فاجعه را از بودش زیاد نشان میدهند و همون شنونده ها هم از بودش زیاد را شنیدن را دوست می‌دارند. حالا که طور قید کردید در پی این فاجعه فلاکتبار حدود 10 نفر از دنیا گذشتند، 5 نفر در حالت وزنین، 5 نفر در حالت میانه وزنین و 2 نفر دیگر در خانه تبابت گرفته، یعنی در شکل نسبتاً سبکتر جراحت ها برداشته در خانه تبابت گرفته ایستادند و 2 خانه در پی این حادثه ولنگار گردید که این هم عاجلا
таъмир таҷдид ва аз навсозӣ умуман ин ду хона барқарор карда мешавад ва соҳибонашон баргардонида мешавад ва умуман ба ғайри ҷони инсон ҳамаи чиз ҷуброншаванда аст, ҳамаи чиз барқароршаванда аст ва мутаассифона он нафароне ки аз дунё гузаштаанд худованд раҳмат кунад, фақат мо ҷони онҳо барқарор карда наметавонем. боқимонда бо дастгирию ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамаи онҳо барқароршаванда аст ва тавре гуфтем мутаассифона ҳамин хеле як омилҳои ҳастанд ки баъзан 80 нафар 100 то 500 нафар ин гап чизи нав нест. ҳатто якчанд боре ки ба шаҳри Кӯлоб ҳам селҳои фоҷиабор омада буданд, ҳамин шумораи қурбониёнро кӯшиш мекарданд аз будаш 8-10 100 маротиба ҳам зиёдтар нишон диҳанд. аммо воқеият онест ки гуфтем ва бояд ба ҳамин воқеият он чизе ки ҳаст кам ҳаст ё зиёд ҳаст дуруст муносибат карда тавонем. бинандагони гиромӣ, имрӯз 7 август ва соат 14:28 аст ва тавре ки дар суҳбат бо мо муовини раиси шаҳри Кӯлоб гуфтанд, мутаассифона 10 нафар ҷони худро аз даст додааст ва ҳудуди 12 ё 14 нафари дигар захм бардоштааст ва 5 нафари онҳо хеле сангин аст. мо танҳо даст ба дуоем ки чунин фоҷиаҳо такрор нашаванд ва онҳое ки имрӯз дар бистари беморӣ қарор доранд бо амри худо ва кӯшишу талошҳои ҳукумати марказӣ ва ҳукумати шаҳри Кӯлоб сари по шаванд. аммо бубинед ба он овозаҳое ки воқеан ҳам воҳиматар меафканад, бори дигар мегӯям, фоҷиаи як нафарам фоҷиа аст ва инро бояд пешгирӣ мекарданд ки ба ин анамун роҳсозоне ки чандин сол пеш лоиҳаи роҳро кашида буданд, мутаассифона воридгоҳи садамавӣ барои мошинҳо насохта буданд ки ин ҳам бартараф мегардад. хоб саломат бошед. бори дигар таъзияи моро қабул бифармоед. таъзияи коллективи кори редаксияи газетаи мардумии Сер ва ҳудуди 50,000 нафар хонандае ки мо дорем, ҳама дар Кӯлоб ва бо Кӯлоб ғамшарик ҳастанд. ва ҳам хизмататон арз кунам ки вақте ки мо инҷо меомадем бевосита аз раёсати ҳукумати шаҳри Душанбе, раиси ҳукумати шаҳри Ваҳдат, раиси ҳукумати шаҳраки Данғара ва раиси ҳукумати ноҳияи Восеам таъзияи худро расонданд ва гуфтанд ки мо омода ҳастем ки дар паҳлӯи Кӯлобшаҳр ва кӯлобиён бошем ва ба зарардидагон дасту кӯмак намӯзем. ташаккури зиёд. дар ҳақиқат боиси волидароҳӣ аст ки дар чунин як марҳилаҳои ҳаётан зарурӣ тамоми сокинони кишвар новобаста аз маҳаллу миллат муттаҳид мешаванд ва ин ҳам нишонаи ваҳдати сартосарӣ ва комили Тоҷикистони соҳибистиқлоламон ҳаст. ташаккур ба онҳое ки ба шаҳри Кӯлоб ҳамшарик буданд, ташаккур ба нашрияи SSR ки воқеан бо воқеиятнигории худ тамоми он гумону ҳарзҳои дурусту нодурустро барҳам мезанад ва он чизе ки ҳақиқат аст ба хонандаву бинандаву шунаванда ба маъраз